Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар назди театри ҷавонон қарор дорем. Молодёжни Ноҳияи Фирдавсӣ. Аз ин тараф цирк мешавад ва аз ин тараф бошад беморхонаи Истиқлол. Дар ин ҷо супермаркети Ювар. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 7 ошёнаи Мана Амин бинои 21 ошёнага ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Дар бино дӯстони азиз, як ва дута лифт аст. Мана Амин лесинҷин площадка мебошад ва хонаи фурӯшии имрӯзамон Мана Амин хона мебошад. Ду хонага бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар 7 ошёнаи бинои Новостройка. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. ҳаммом мебошад. Хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. ошхона дӯстони азиз треза дорад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизеро ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад. фишори об баланд аст. Мана Амин теғзона мебошад. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ. Хона чӣ хеле ки мебинед бо таъмири нав таъмин мебошад. Хонае мехарен, медурен, зиндагӣ мекунен. Ва дар ин ҷо боз як теғзонаи дигар. Хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст дӯстони азиз. Назди театри ҷавонон ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, садикҳо, мағозаҳо ва дигар чизҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. Худи биноям дар назди роҳи калон ҷойгир мебошад. Трезаҳояшам чӣ хеле ки диден раҳи калонро нигоҳ мекунад. Ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Дар хона отопления гузарондагианд, батареяам часпондагӣ. Бо ҳамаи чизу чорааш нархи хона бошад 770 000 сомонӣ, 70 000 доллар. Боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.